дар ҷамоати деҳоти машали ноҳияи вахш ки аҳолияш ба 22 000 нафар мерасад, ҳамагӣ 11 муассисаи тандурустии самти кӯмаки аввал мавҷуд буда. табибон ҳамшираҳои шафқат то ин муддат ба таври маҳдуд ба сокинон хизматрасонӣ менамуданд. азбаски деҳкадаҳои ин ҷамоат дар мавзеъҳои дурдасту душворгузар таъсис ёфтааст, дар ҳолатҳои зарурӣ мардум аз хизматрасонии баландсифату оҷилии духтурон бархурдор набуданд. бо дастури роҳбарияти олии мамлакат, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ муаззаф гардида буд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ маҳз дар ин ҷамоати деҳоти машъал беморхонаи минтақавӣ бунёд карда шавад. хурсанд аз он ҳастем ки имрӯз пешвои мо ҷаноби оли муҳтарам имом Алӣ Раҳмон барои мо иқадар ғамхориҳои беназир кардааст ки барои мо монаи хел беморхонаи дуошиёна тамоми таҷҳизоти замонавӣ қатъи муҳайё аст. машъал яке аз ҷамоатҳои дурдастарини ноҳияи вахш маҳсуб ёфта 35 километр дуртар аз маркази ноҳия мавқеъ гирифтааст. бар замин боз ҳастанд баъзе маҳалҳои аҳолинишине ки аз худи ҷамоат 80 километр дуртар ҷойгир буда. сокинон дар диху фасли соҳ барои гирифтани кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ба монеаҳои гуногун мувоҷеҳ мегаштанд. аз ҳамин рӯ бо дастури роҳбарияти олии мамлакат дар кӯтоҳтарин фурсат бинои хуштаҳри замонавӣ бунёд гардида, имрӯз мавриди баҳрабардории умум қарор дода шуд ки дар он тамоми дастгоҳу таҷҳизоти тиббию ғайритиббӣ, мизу курсӣ, ҷевону яхдон, нақлиёти ёрии таъҷилии насли нав таъмин карда шудааст ки сокинон метавонанд минбаъд аз хизматрасониҳои баландсифати табибони ҳамин маҳалла истифода баранд. бинои беморхонаи минтақавии меҳробод аз ду ошиёна иборат буда, дорои 13 ҳуҷра ба мисоли утоқи бақайдгирӣ, озмоишгоҳ, дорогузаронӣ, амрози дарона, зоишгоҳ, кӯдакона, гӯшу гулӯю бинӣ, ултрасадо, хатна, ташноб ва ҳуҷраҳои табибон мебошад. мо беҳад бисёр азоб мекашидем. техника намеёфтем ки то ноҳияра бирасем. духтуромон кам буд. масъалаи техника, масъалаи роҳ, ҳамаи ҳамиҳо мода беҳад мушкил буд. ҳозир шукронаи истиқлолият, шукронаи тинҷиву амонӣ, шукронаи ҳамаи ҳамиҳо ки мо то ин дараҷара расидем. мана барои мо иқадар биноҳои замонавӣ карда додан. тамоми утоқҳои корӣ бо ҷадидтарин дастгоҳу таҷҳизоти ташхисиву табобатӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, табибон ҳамшираҳои шафқати ихтисосмандро ба кор ҷалб намуданд. зеро беморхона дорои 13 рахти хоб буда, имкон доранд ки маҳз дар ҳамин ҷо занони ҳомилаву дигар намуди маризонро бистарӣ кунонида ба ташхису табобат фаро гиранд. шароити пешина беҳад вазнин буд. дар роҳҳо занҳо таваллуд мекарданд. мошинои сабукрав набуд. танқисӣ бисёр мекашидем. ҳозир касалиҳои вазминро бурда наметавонистем. зоиши хонагӣ бисёр мешуд. дар ин диҳаи дурдасти мо ки хеле шароити барои таваллуд барои модароне ки танқизӣ мекашиданд дар ин раҳи дароз хеле дур дароз буд. барои зоиш барои бемориҳое ки мисол табобат намешуда еҷа танқизӣ мекашидем. хеле хурсандем ки барои мо чунин шароити хуба муҳайё кардааст. мо миннатдорӣ баён мекунем аз ҷаноби олӣ, шукргузории ин давлату истиқлолиятро мекунем ки барои мо шароитҳои хуба муҳайё кардааст. метавонанд занҳои ҳомиладор ба ноҳия нараванду дар ҳамин ҷа ҳамаи шароитҳо муҳайёст, биёянд бемалол фарзандони худро таваллуд кунанд ва ба ҳамаи шароити қонун қоидаҳош муҳайё карда шудааст. корҳои бунёдгароӣ бо харҷи 3 миллиону 200 000 сомонӣ аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ сомон дода шуда. бо сарфи 300 000 сомонӣ дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ва нақлиёти ёрии таъҷилӣ муҷаҳҳаз бо технологияи муосир низ харидорӣ гаштааст. аз тарафи вазорати тандурустӣ ва аз тарафи ҷумҳурии тоҷикистон мо ба ҳамин нақлиёта додаген якм нақлиёте ки таҷҳизотҳои ҳозиразамон қадри таъмин мебошад. то ҳозира дар мо ин хел нақлиёт набуд. ин хел бигирем маҳалли оператсионӣ ҳисоб мешавад. дар ин нақлиёт ҳамаи корҳое ки мисол ҷарроҳие ки мегузаронад ки статсионарни урин ҳамин дуруни нақлиёта гузарондан мумкин аст.
бар замми ин биноҳои дигари ёрирасон низ тибқи лоиҳаи меъморӣ таъсис ёфта. дар он анбор чоҳҳои калон ҳаҷм барои таъмини оби нӯшокиву бехатарӣ аз сӯхтор, системаи ягонаи гармидиҳӣ, партовгоҳ, ҷойи безараргардонии сӯзандоруҳои истифодашуда ва ташноб ҷойгир карда шудааст.